нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред ва ба шумо духтури дандон бо нархи арзон лозим аст, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Сафед кардани дандонҳо, нест кардани чирки дандон ва инчунин кандани дандон бо нархи арзон. ҳатман аз номи юристиҷаи гап занен, скидка дорад. Радиои Озодӣ мега 150 000 ҳела шидаед. Мерен 1 сол хизмат мекунен, баъдан соҳиби билети ҳарбӣ мешавед. Билета кай Тоҷикистон арзон мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар бораи нарху навои билетҳо аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанем. Бисёри нафаро савол медоданд оиди нархи билетҳо ки айни ҳол чанд сомон шидагианд ва ба ҳамин хотир мо хостем ки нархи билетҳоро то охири сол, яъне моҳи октябр, ноябр ва декабра ба шумо бигем. Аз шаҳри Москав, фурудгоҳи Домодедово ба шаҳри Душанбе, агар шахсиятҳое ки то охири моҳи октябр чипта харидорӣ кардани бошанд, нархи билет аз 18 000 рубл то 21 500 рубла дар бар мегирад ва билетҳои моҳи ноябр ва декабрам аллакай дар фурӯш буромадагӣ ҳастанд. касое ки барои моҳи ноябр ё ки барои моҳи декабр билет харидорӣ карданиянд, нархи билетҳо аз 15 000 рубл то 17 500 рубла дар бар мегирад. ва ногуфта намуна ки чӣ қадаре ки пештар шумо билета харидорӣ кунен, ҳамун қадар билет арзонтартон меғалта. агар ки ҳозир бирен барои моҳи ноябр чипта харидорӣ кунен, 15 000 ё ки 16 000 рублда харидорӣ мекунен. агар ки 2-3 рӯза да якбора билет хариданӣ бошен, камтар қиматтар дастрас мекунен, қиматтараш ҳамун 18 000 рубл мебошад. дар умум бигирем аз 15 то 17 500 то 18 000 рубла билет муқаррар шидагиай ва аз Ҷумҳурии Тоҷикистон боша, махсус аз шаҳри Душанбе ба Федератсияи Россия шаҳри Москва, ғайри Москва ба дигар шаҳрҳо билет аз 3500 сомон то 4400 сомон дар бар мегирад ва қиматтараш ҳамун Москва мебошад ки аз 4500 сомон болоай. Набиев Насрулло нависондаи: салом ака, гудак 3 сола боша паспорт мегирӣ барои Россия бурдан. кудак 3 рӯзаи 3 сола ё ки 3 моҳаи барои Тоҷикистон берун биромаданаш ба вай загранпаспорт дар корай. як каси дига нависондаи: салом акаи Сорбон, имрӯз курси рубл Тоҷикистонда паспорт қатӣ ва ба карта чандай мегуфти раҳмат. узри зиёд ки мо дига дар барномаҳо дар бораи ҳамин қурби асъор гап назадесем, инакда фуромӯш мекунем, ҳаётмон меброя ва каседа ки дар кор боша, агар метонен ки дар ҳамун Google бизанен, ба шумо нишон мета ва кӯшиш мекунем ки барномаи дигар мо ба мисли пештара дар аввали навормон қурби асъора ба шумо бигем. Кулоб Али нависондаи: радиои Озодӣ мега 150 000 ҳела шидаи. 150 000 шаҳрвандои Узбекистонай бародар. дар авфе ки Федератсияи Россия барои муҳоҷиро кардагиай, аз шаҳрвандои Узбекистон 150 000 нафар мебошад ва аз шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон бештар аз 100 000 гуфтагианд. мумкин 110 000 ё ки 120 000 дар бар бигиранд. муҳаммад нависондаи: салом алейкум акаи Сорбон, дар бораи хона сохтан бояд иҷозатнома мегирӣ ё не? Илтимос ҷавоб дед. бале, барои иншооти нав кардан ҳалномаи суд дар корай, бе ҳалномаи суд намешавад. яъне ки бе ҳалномаи суд агар ту сохтмон кардӣ, ягон хонаи нав сохтӣ дар ҳамун ҳавлии худат, аллакай ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад. Далер Юлдошев нависондаи: салом алейкум акаи Сорбон, шумо гуфтаен ки тариқи суд депортшидагиро кушода накардан. ака кай и тариқи судшидагиро кушода мешаванд? ба саволҳои ма ҷавоб диҳед. мутаассифона аниқ нестай дар ҳамун қарори авф омадагиае ки шахсиятҳое ки бо тариқи решенияи суд депорт шидагианд, ӯ шахсиятҳо дар авф дохил намешаванд. фирӯз нависондаи: билета кай Тоҷикистон арзон мекунанд ака? ба гузашти вақт билет арзон шид, хеле арзон шид ва умед дорем ки дар ояндарам боз арзонтар мешавад бародар. Аминҷонов нависондаи: чӣ ба дар Душанбе газ қимат шидаи салярка қатӣ? бале бародар, мо дирӯз як мавзӯъ карда будем дар бораи қимат шидани роҳгиро ва ба ҳамин хотир ҳамин савола пешниҳод карда. касе ки дар Тоҷикистон қарор дорад медонад, на танҳо дар Душанбе, дар умум Тоҷикистонда нархи сӯзишворӣ боло рафтагиаст.
абдулло исмонзода нависонда: салом алейкум ака, ҳами студентое ки ҳами сол донишгоҳро тамом кардагиянд ва яъне билет метан ё ин ки не бародари азиз, ба шумо билети ҳарбӣ наметан, рутбарам наметан. Пас аз буд кардани донишгоҳ мерен 1 сол хизмат мекунен, баъдан соҳиби билети ҳарбӣ мешавен, соҳиби звания мешавен. Мирзоев нависонда: салом брат, ҳами худа дар Россия ё ки дар ватан? Ман дар ҷумҳурии Тоҷикистон бародар. Тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳами. Ягон саволи дигар боша, иловагӣ метавонед ки дар комментария ё ки дар Instagram саволотона роӣ кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.